тоҷикон иҷозати даромадан ба ин макони махфиро надоштанд. инҷо то солҳои 2000 нуқтае барои назорати кайҳонӣ буд. бо вуҷуди қатъи кораш он то солҳои 2015 дар ихтиёри пойгоҳи 201 Русия буд. акнун як харобазор аст. ҳар бинои ин марказ дар зери кӯҳ ва аз чанд тараф ба самти он роҳ сохта шудааст. он дар баландии деҳаи бодомтӯи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қарор дорад ва замони дастгоҳҳояш бо моҳвора пайваст будааст. аз ин ҷо сарбозони дивизияи 201 Русия дар шаҳри Кӯлоб хуб истифода мебурданд. аммо баъди рафтани онҳо аллакай дар ин ҷо чизе дида намешавад ба ҷуз як хароба. афсари собиқадори тоҷик мегӯяд ки бояд ин марказ нигаҳдорӣ ва ба тарафи Тоҷикистон супурда мешуд. در موضوع میرد که یا خوف و خطر مثال برطرف کردن ممکن بود نبودن میگم معلومات هم نبودن یکی باید رو حتما میدادن و خود چیز بگیم مال یعنی تاجیکستان چیزی که در تاجیکستان بود مال تاجیکستان بود ندادن آخری. ба гуфтаи сарҳанги бознишаста Абдушафеҳ Тоҷов дар даврае ки ҷангҳои муосир ба воситаи паҳпод ё дронҳо анҷом мегирад бояд ин марказ босозӣ ва фаъол карда шавад. як афсари дигари тоҷик бидуни бурдани номаш гуфт ки ин макон рафту омади ҳавопаймоҳоро назорат мекард ва соли 1960 вориди шӯравӣ шудани ҳавопаймои амрикои удуро ошкор кардааст. он замон Франсис Пауерс аз пешовари Покистон парвоз карда аз ин минтақа гузашт ва то вилояти Сверлови шӯравӣ рафта буд. баъд аз он ки Тоҷикистони марказӣ назорати кайҳонии Окноро дар ивази як қарзи замони шӯравӣ ба ихтиёри Русия дод, таҷҳизот аз он ҷо ба норак бурда шуд. ба ғайр аз Окно, вазорати дифои Русия пойгоҳи 201 ва як тамрингоҳи ҳарбиро дар ихтиёр дорад. мақомоти Тоҷикистон аз даромадан ба пойгоҳи Окно маҳруманд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.